салом дӯстони азиз, имрӯз мо гап мезанем дар бораи якчанд бозиҳои муҳим дар топ-5 чемпионати Аврупо ва аввалан сар мекунем аз МЛС дар сарлавҳа. Лионел Месси бозам маҳорати худро нишон дод ва дар бозии даври якуми ҷоми МЛС бар зидди Аталанта гол зад. Дар дақиқаи 65 Месси ҳисобро баробар кард, навеси Марсело Вейгандатро бо сар ба ҳадаф расонд. Аммо мутаассифона ин барои ғалабаи Интер Майами кифоя набуд ки бо ҳисоби 2-3 аз Аталанта мағлуб шуд. Натиҷаи таъсир бахш барои Миранчук ва дастаи ӯ ки силсиларо бо ҳисоби 2-1 бурданд ва ҳоло омода мешаванд бо Орландо дар якчвартфинал рӯбарӯ шаванд. Мақсади ман ин аст ки агар шумо хоҳед ки ҳамаи бозиҳоро пахши мустақим тамошо кардан хоҳед ва онҳоро бо дигар мухлисон баҳс намоед, ман телеграм канал дорам ки шумо метавонед дар он ҷо ин корро анҷом диҳед. Ба описани зери ин видео назар кунед, ссилкаи телеграм канал барои шумо гузошта шудааст. Акнун пас аз ин хабари ҷолиб биёед дигар рӯйдодҳоро ки дирӯз дар майдонҳои футбол рух додан муҳокима кунем. Бо мо бимонед, дар пеш моро бисёр чизҳои ҷолиб интизор аст. Дӯстон, имрӯз рӯзи охирини футболи клубӣ пеш аз бозиҳои тими миллӣ мегузарад. Шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст доред. ссилкаи зарурӣ дар комментария ин видео. имрӯз Манчестер Сити боз дар маркази диққати ҷаҳони футбол қарор гирифт, зеро дар даври 11-уми Премер-лигаи Англия бо ҳисоби 1-2 аз Брайтон мағлуб шуд. Бозӣ барои меҳмонон бо нотаи умедбахш оғоз ёфт. Дар дақиқаи 23 Эрлинг Холланд ҳисобро кушод ки ин ба назар мерасид ки пешгӯии пирӯзии навбатии шаҳрёнро пешбинӣ мекард. Аммо Брайтон аз онҳое набуд ки бе мубориза таслим шавад. Дар дақиқаи 78 Жоао Педро ҳисобро баробар кард ва ҳамагӣ пас аз 5 дақиқа Мэтью О'Райли мизбонон пеш бурд. Ин бозӣ ба Манчестер Сити чорумин бохти пайдарпай дар ҳамаи мусобиқаҳо гардид ки ин бадтарин силсила дар карьераи Пеп Гвардиола мебошад. Аз 30 октябр сар карда вақте ки шаҳрёнро Тоттенхем, сипас Бормунд ва Спортинг мағлуб карданд, Сити наметавонад тамоюли манфиро шиканад. мураббии испанӣ ки аз соли 2016 бо клуб кор мекунад, қаблан ҳеҷ гоҳ бо чунин силсилаи мағлубиятҳо дар вақти бозӣ рӯбарӯ нашуда буд. ҳатто дар Бавария ва Барселона ӯ чунин мушкилиҳоро намедонист. Гвардиола умедвор аст ки шакли даста беҳтар мешавад ва бозингарони ҷароҳатдошта бармегарданд. ӯ қайд кард ки шояд пас аз 6 пирӯзӣ дар чемпионат дар 7 мавсим вақти он расидааст ки дигар дастҳо худро нишон диҳанд. дар пеш бозии душвор аст ва Сити бояд шакли қаблиро барқарор кунад. ба Манчестер Сити дар ҳафтаҳои охир нигоҳ мекунам ва ба чашмони худ бовар намекунам. чорбохти пайдарпай ин он Сити нест ки мо медонем. хусусан набудани Родри ба назар мерасад. бе ӯ Сити ба монанди дастаҳои миёнаҳоли Англия метобад. дар бозӣ бо Брайтон дар 10 дақиқаи охир тӯбдории 70% ба 30% ба фоидаи Брайтон буд. инро бо Родри дар майдон тасаввур кардан душвор аст. ӯ на танҳо тӯбро нигоҳ медошт, балки ба даста кӯмак мекард ки бозиро назорат кунад ва онро хушк кунад вақте ки лозим буд. Пеп Гвардиола низ ба назар мерасад ки дар шок аст. дар тамоми карьераи худ ӯ дар вақти бозӣ ин қадар бозӣ пайдарпай мағлуб нашудааст. ҳатто дар Бавария дастаи ӯ дар 4 бозӣ мағлуб шуд, аммо бо назардошти силсилаи пеналти. ҳоло ба ӯ лозим аст ки роҳи баргардонидани даста ба мавҷи пирӯзиро ёбад. шояд ин осон набошад, аммо бозгашти бозингарони калидӣ метавонад катализаторе шавад ки барои баромадан аз буҳрон лозим аст. дар пеш бисёр бозиҳои душвор аст ва Сити бояд фавран вазъиятро тағйир диҳад то имкониятҳои худро барои унвони навбатӣ аз даст надиҳад. дар даври 11-уми лигаи премерии Англия Ливерпул бо ҳисоби 2-0 Астон Вилларо бо эътимод мағлуб кард ва пешсафии худро дар чемпионат мустаҳкам намуд. ҳанӯз дар дақиқаи 20 Дарвин Нунес ҳисобро кушод, аз паси аълои Муҳаммад Салоҳ истифода бурд. дар дақиқаи 84 худи бозингари мисрӣ муваффақияти дастаашро мустаҳкам намуда голи дуюмро зад. ин пирӯзӣ ба Ливерпул имкон дод ки аз рақиби наздиктаринаш Манчестер Сити 5 хол пешсаф шавад. дастаи Арне Слот силсилаи бебохти худро то 13 бозӣ идома медиҳад ва
танҳо як маротиба дар ин мавсим ба Ноттингем Форест мағлуб шудааст. Астон Вилла бошад силсилаи мағлубиятҳои худро то 4 бозӣ дароз кард ва ба ҷои 8-ум дар ҷадвали турнирӣ фурӯ рафт. Клуби Бирмингем наметавонад аллакай 5 бозӣ пай дар пай ғалаба кунад. Дар ин бозӣ боз Муҳаммад Салоҳ барҷаста шуд, ки на танҳо гол зад, балки партофти натиҷабахш дод ва ба рекорди Уэйн Руни оид ба шумораи бозиҳо бо голҳо ва асистҳо дар як бозӣ наздик шуд. ҳамчун мухлиси футбол вақте ки бозии Ливерпул бар зидди Астон Вилларо тамошо кардам, наметавонистам аз бозии Муҳаммад Салоҳ ба ваҷ наоям. вақте ки Нунес дар дақиқаи 20 гол зад, ин мисли асари ҳақиқии санъат буд. Паси Салоҳ дақиқ ва саривақтӣ буд, мисли соати устои швейтсарӣ. ва баъд вақте ки Салоҳ худи ӯ дар дақиқаи 84 гол зад, ман фикр кардам ин аст лидери ҳақиқӣ. тааҷҷубовар нест ки Ливерпул бо эътимод дар ҷадвал пешсаф аст ва аз Ман Сити 5 хол пешсаф шудааст. силсилаи бебохти онҳо ба ҳайрат меорад ва ин аз устуворӣ ва характери даста шаҳодат медиҳад. ҳамзамон барои Астон Вилла каме ғамгинам. 4 мағлубият пай дар пай ва онҳо аниқ дар буҳрон қарор доранд. аммо муҳимтарин албатта бозии Салоҳ аст. 165 гол дар Премер-лигаи Англия ва ӯ аллакай аз Фаулер пеш гузаштааст. дар ҳар як бозӣ ӯ исбот мекунад ки метавонад ҳам гол занад ва ҳам асист кунад ва ба рекорди Руни наздик мешавад. профессионали ҳақиқӣ ва намунаи ибрат барои наврасон. дар даври 16-уми Ла Лига Реал Мадрид бар Осасуна бо ҳисоби 4-0 ғалабаи бо эътимод ба даст овард. бозӣ на танҳо бо ҳисоби калонаш, балки бо як қатор ҳолатҳои душвор барои тими мадридӣ дар ёд монд. ҳанӯз дар дақиқаи 20 Родриго маҷбур шуд ки бинобар ҷароҳати мушакҳои Рон майдонро тарк кунад. ӯро Браҳим Диаз иваз кард. ба зудӣ дар дақиқаи 30 Эдер Милитау ҷароҳати ҷиддии зуну гирифта бо насилка аз майдон бурда шуд. ба ҷои ӯ Раул Асенсио баромад. дар вақти танаффус Лука Модрич ба ҷои Лукас Васкес, ки ҷароҳат бардошта буд, иваз шуд. новобаста аз ин талафот, Реал бозии олиҷаноб нишон дод. Винисиус Жуниор дар дақиқаи 34 ҳисобро кушод ва Ҷуд Беллингем дар дақиқаи 42 бартариро дучанд кард. дар нимаи дуюм Винисиус дар дақиқаи 61 дубл кард ва дар дақиқаи 69 хетрикро ба анҷом расонд. ин аллакай чорумин хетрики бозингари бразилиягӣ барои клуб аст, ки сетояшро дар ҳамин сол анҷом додааст. Карло Анчелоти саҳми Винисиусро қайд намуда, Килиан Мбапперо барои фаъолият дар ҳамла сарфи назар аз набудани голҳо таъриф кард. аммо ҷароҳатҳо боқӣ мемонанд. Родриго ҳадди ақал як моҳ бозӣ намекунад. Лукас Васкес бошад 3 ҳафта ва Эдер Милитау то охири мавсим бар намегардад. аз ҳама ғамангез он аст, ки Эдер аллакай на он қадар дер боз бо ҷудошавии Кресто рӯбарӯ шуда буд. ӯ 232 рӯзро аз даст дод пас аз гирифтани ҷароҳат дар моҳи августи соли 2023. қаблан легендаи Реал Гути ишора карда буд, ки дар чунин вазъият бо эпидемияи ҷароҳатҳо дастаро собиқ капитани Реал Серхио Рамос метавонад наҷот диҳад ва ба назар мерасад, ки Рамос худаш аллакай ишора мекунад, ки ӯ ба чунин визв омода аст. Рамоси 38 сола ҳанӯзам дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. дар тобистон шартномаи ӯ бо Севилия ба анҷом расид. вариантҳо дар ИМЕА, Бразилия, Аргентина ва Туркия буданд, аммо бо сабаби молиявӣ ба мувофиқа нарасиданд. ана ин бозӣ буд. Реал боз нишон дод, ки онҳо футбол бозӣ карданро медонанд, ҳатто вақте ки ҷароҳатҳо онҳоро дар ҳар қадам таъқиб мекунанд. тасаввур кунед, шумо танҳо нав бозиро мехоҳед тамошо кунед ва дар дақиқаи 20 баъд Родриго аллакай лангида аз майдон мебарояд. ба худ мегӯед ҳамааш хуб мешавад, аммо баъд аз 10 дақиқа Милитауро бо насилка мебаранд. чунин эҳсос мешавад, ки касе он ҷо дар боло қарор кардааст, ки кубинем Реал чанд бозингар дар захира дорад, аммо тимро афтода намешавад. Винисиус ҳисобро мекушояд, Беллингем дуюмро илова мекунад ва инак Винисиус дубл мекунад ва баъд ҳатто хетрик мекунад. ин аллакай чорумин хетрики ӯ барои клуб аст ва ҳамаи ин бар қасди туби тиллоӣ. Мбаппе ӯ албатта гол назад, аммо аз тамоми қувват кӯшиш кард. чӣ тавре ки набошад, аммо ҷароҳатҳо ин мушкилии ҷиддӣ аст. Эдер боз то охири мавсим бозӣ намекунад. ин хеле ғамангез аст, махсусан пас аз ҷароҳати қаблии ӯ. аммо умед ба Серхио Рамос аст. дар 38 солагӣ ӯ ҳанӯз дар ҳолати хуб аст ва шояд баргардад то дастаро дастгирӣ кунад. шумо чӣ фикр доред? ӯ метавонад дӯстон? шахсан ман зид набудам, ки ӯро боз дар амал бубинам. ба ҳамин тамом боридарам, ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.